ҳамасола мардуми шарифи тоҷикистон 9 сентябрро чун рӯзи истиқлолият ва санаи барқарории адолати таърихӣ барои миллати тоҷик азизу муқаддас ҷашн мегиранд. маскунони ноҳияи ванҷ низ дар баробари дигар манотиқи вилоят ин ҷашни миллиро бо як самимияти хоса аз дастовардҳои 30 соли пурбаракат истиқбол намуданд. зикр кардан ба маврид аст ки дар зарфи 30 соли соҳиби истиқлолии кишвар ноҳияи ванҷ бо ташаббуси инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушду нумӯ ёфта тамоми самтҳои хоҷагии ноҳия ба дастовардҳои беандоза комёб гардиданд. бунёд таҷдиду азнавсозии иншооти дорои аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ, ташкили инфраструктури ҷавобгӯ ба талаботи замон, созмон додани коргоҳҳои хурди саноатӣ, баҳри расидан ба ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати тоҷикистон баҳри ташкили рӯзгори арзанда мусоидат намуданд. чорабинӣ бо суханони табрикоти раиси ноҳияи ванҷ ҷаборзода қосим оғоз ёфта зикр гардид ки истиқлолият волотарин ва боарзиштарин дастоварди миллати тоҷик дар масири таърих мебошад. тоҷикистон маҳз бо шарофати истиқлолият ҳамчун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардида аз сӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун кишвари озоду соҳиби истиқлол пазируфта шуда имрӯз соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи кишвар рушду нумӯ ёфта истодааст. бо иродаи пешвои муаззами миллат ҷумҳурии тоҷикистон дар муддати кӯтоҳтарин аз вартаи нешавӣ раҳоӣ ёфта бо шарофати сиёсати бунёдкоронаи роҳбари давлат гомҳои устувор сӯи ояндаи неку босубот гузошта шуданд. аз солҳои нахустини давлатдории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати дарҳои бозро пеша гирифта тоҷикистон ҳамчун субъекти комилҳуқуқи ҷаҳонӣ аз ҷониби беш аз 100 давлат ба расмият шинохта шуд. имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон зери ҳидояти президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи дунё мақоми шоиста пайдо намуда ташаббусҳо бобати 10 солаи об барои рушди устувор ҳурмату эҳтиромро нисбати ватани тоҷикон дучанд намуд. дар баробари намояндагони манотиқи дигари кишвар ноҳияи ванҷ бо захираҳои бӯи оби мусаффо ки аз пиряхҳои хирсону фечинка сарчашма мегиранд ифтихор дорад. ба намояндагӣ аз номи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон раиси кумитаи сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷуразозода тоҷиддин ширкат варзида кулли бошандагони ноҳияи ванҷро ба ифтихори ин санаи таърихӣ шодбош намуда ҳамзамон рӯзгори ободу осуда барору комёбиҳо сеҳативу саломатӣ ва ба ватани истиқлоли тоҷикистон озодии ҷовидониро таманно намуд. гуфта шуд ки 30 соли муқаддам ҳамаи мо шоҳиди барқарор гардидани ҳадолати таърихӣ дар тақдири халқи созандаи худ гардидему мардуми шарифи тоҷикистон ба хотири гузоштани пойдевори давлати навини соҳибистиқлолу демократӣ бо ҳам нишаста то ба имрӯз дар пешрафту ободонии давлату соҳибистиқлол содиқонаву софдилона заҳмат кашида истоданд. қайд гардид ки аҳли заҳмати ноҳияи ванҷ низ зери парчами истиқлолият чун дигар минтақаҳои кишвар таҳти дастуру ҳидоятҳои бевоситаи роҳбарияти олии сиёсии мамлакат сӯи ояндаи босубот гомҳои устувор гузошта истодааст. дар фарҷоми чорабинии аҳли фарҳанги ноҳияи ванҷ бо барномаи театр кунонида шуда ки муҳтавои онро меҳру муҳаббат нисбати ватан ободии диёр ва табиати нотакрор дар бар мегирифт баромад намуда хотири иштирокдоронро шод намуданд.